ассалому алайкум бинандагони арҷманд. боз як ҳафтаи зиндагӣ сипарӣ шуд ки рӯйдодҳо, ҳодисаю воқеаҳои гуногун ва рангорангро фарогир буд. мо таҳиягарони барномаи иттилоотиву ҷамъбастии ҳафтаи телевизиони симои шаҳри Панҷакент ба таваҷҷӯҳи шумо муҳимтарин хабару гузориш ва маводҳои таҳиянамудаи ҳамкоронамонро аз ҳаёти сиёсӣ, иқтисодиву иҷтимоӣ, фарҳангию варзишӣ диёри бостониямон ва кишвари хуршидиямон пешкаш менамоем. дар толори калони мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, шӯрои шаҳрии мутобиқсозию методӣ оид ба таълим ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандони назди раиси шаҳри Панҷакент баргузор шуд, ки дар он аъзоёни шӯро, намояндагони ҳифзи ҳуқуқ, муовинони раиси шаҳр, роҳбарони корхонаву ташкилотҳо, раисони ҷамъиятҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр, намояндагони васоити ахбори омма ва донишҷӯён иштирок намуданд. Нахуст дар ҷаласа раиси шӯро, раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ оид ба иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 9 апрели соли 1997 таҳти рақами 691 дар бораи сиёсати ҳуқуқӣ ва таъмини тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 августи соли 1997 таҳти рақами 383 дар бораи баъзе чораҳои беҳтар намудани тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон ва кори ҳуқуқӣ дар ҷумҳурӣ ва барномаи таълим ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2030 дар шаҳри Панҷакент сухан намуд. Сипас дар идомаи кори шӯро, гузориши ёрдамчии прокурори шаҳр оид ба тақвият додани корҳои фаҳмондадиҳӣ ва тарғиботию ташвиқотӣ ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, ҳисси ватандӯстӣ, масъулиятшиносӣ, эҳтиром нисбат ба конститутсия ва қонунҳои амалкунандаи кишвар шунида шуд. ҳамчунин дар назди ҳозирин, раиси суди шаҳри Панҷакент вобаста ба масъалаҳои ташкил ва гузаронидани чорабинӣ оид ба баландбардоштани сатҳи донишҳои ҳуқуқии истеъмолкунандагон, ташаккули фарҳанги ҳуқуқии онҳо гузориш дод. ҳамчунин, гузориши ҳуқуқшиноси давлатии муассисаи давлатии Маркази ёрии ҳуқуқии ройгони Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷойгиркунии дастурҳо ва тафсирҳо оид ба қонунгузорӣ дар шабакаҳои интернет, порталҳо, сомонаҳо ва васоити ахбори оммаи маҳаллӣ шунида шуд. дар идомаи кори шӯро, гузориши сармуҳаррири рӯзномаи маҳаллии Зарафшон оид ба кушодани саҳифаи ҳуқуқӣ дар васоити ахбори омма ва намояндаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди садо ва симо дар шаҳри Панҷакент оид ба ташкил намудани барномаи маърифати ҳуқуқӣ дар телевизион ва радиои маҳаллӣ шунида шуд. дар идомаи ҷаласа, мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент дар мавзӯи ба роҳ мондани омӯзиши конститутсия ва гузаронидани маҳфили чорабиниҳо бахшида ба он дар муассисаҳои таҳсилоти умумии шаҳру деҳоти Панҷакент ва баргузории рӯзи ахбори ҳуқуқӣ ҳисобот дод. дар фарҷоми ҷаласа, таклифу пешниҳодҳои аъзоёни шӯрои мутобиқсозию методӣ оид ба таълим ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандони назди раиси шаҳри Панҷакент вобаста ба ҷаласаҳои навбатӣ муайян карда шуд. шӯрои шаҳрии мутобиқсозии методӣ оид ба таълим ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандони назди раиси шаҳри Панҷакентро раиси шӯро, раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷамъбаст намуд. истиқлолият волотарин ва пурарзиштарин дастоварди давлату миллати соҳибтамаддуни тоҷик аст, ки 31 сол пеш ҳамчун муҳимтарин воқеи таърихии сарнавишти миллати тоҷик ба вуҷуд омадааст. санаи 9 сентябри соли 1991 истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар таърихи халқи тоҷик сабт шуду аз ҳамон рӯз то имрӯз ин сана барои ҳар як сокини кишвари маҳбубамон рӯзи муқаддас ба шумор меравад.
бахшида ба 31-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон як гурӯҳ кормандони соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи шаҳри Панҷакент аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент барои саҳми арзанда гузоштан дар рушди илму фарҳанг, ҳифзи саломатии аҳолӣ, фаъолияти пурсамар дар хизмати давлатӣ бо медали хизмати шоиста ва як гурӯҳи дигар барои дастовардҳои арзандаи меҳнатӣ дар соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ, иштироки фаъолона дар ҳаёти ҷамъиятӣ бо ифтихорномаву сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент сарфароз гардиданд. зикр гардид ки истиқлолият шиносномаи давлати тоҷикон, санаи сарнавиштсозу муқаддас, рамзи саодату шуҷоат, ташаккули муносибатҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ, амалисозии ҳадафҳои муҳими миллӣ ва омӯзиши таҷрибаи пешқадами аксар кишварҳои олам шинохта шудааст. дар заминаи сиёсати инсонпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳнамоиҳои муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар арафаи таҷлили ҷашни истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Ҷаҳонгир Салимзода, раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ, бошандагони хона интернати Калонсолон ва маёбони шаҳрро аёдат намуда, онҳоро бо ҷашни 31-мин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон табрик намуда, қайд намуданд ки 31 сол аст ки мо аз нурҳои ҳаётбахши хуршеди истиқлол баҳравар шуда, диёри азизамонро сарсабзу хуррам мегардонем, ҳаётамонро таровати тоза мебахшем ва баҳри шукуфоии ин гӯшаи ватани азизамон камари ҳиммат бастаем. Панҷакент дар ин марҳалаи начандон дарози таърихӣ таҳти сарварӣ ва сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳидояту роҳнамоиҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода тадриҷан рушд карда, ба дастовардҳои назаррас дар соҳаи саноату сохтмон, нақлиёт, энергетика, соҳаҳои иҷтимоию иқтисодӣ ноил шуд. Истиқлоли давлатӣ барои мардуми мо имконияти нодири таърихӣ фароҳам овард ки зери парчами миллии худ муттаҳид шуда, бо заҳмати аҳлонаву бунёдкорона бисёр мушкилоту монеаҳои сахту сангинро паси сар намоянд ва кишвари маҳбубамонро ба марҳалаи рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ расонанд. ҳамчунин дар арафаи ин ҷашни таърихӣ 31-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ чанд нафар собиқадорони меҳнат, хизматчии давлатиро ки дар пешрафти шаҳри деҳоти Панҷакент саҳм гузоштанд, аёдат намуда, ба онҳо тӯҳфаҳои идона тақдим намуд. гузориши Сабрина Акрам ва Варша Ҳусайн Солиҳов. маҷлиси назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент баргузор гардид ки дар он масъалаҳои муҳими шаҳру шаҳрдорӣ баррасӣ карда шуд. дар ҷаласа раиси шаҳр рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии шаҳрро дар 8 моҳи соли 2022 таҳлил намуда, доир ба ин масъалаҳо ҳисоботи муовини якуми раиси шаҳр Муҳаммад Судир Сафарзода, раёсати агентии омор, кишоварзӣ шунида шуд. раиси шаҳр масъулини соҳаи кишоварзӣ, маркази агентии ташхиси минтақавии Тоҷикстандар дар шаҳри Панҷакент, маркази давлатии назоратии санитарию эпидемиологиро вазифадор намуд. дар ҳамкорӣ бо хоҷагиҳои деҳқонӣ ва раисони ҷамъиятҳои деҳот ҳар ҳафта рӯзи якшанбе дар шаҳри Панҷакент ярмаркаи маҳсулоти кишоварзӣ ташкил намоянд. масъулини бахши ҳифзи муҳити зист, корхонаи фаръии давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ, муассисаи давлатии рекламаи берунӣ, ороишӣ ва чароғонкунии шаҳр вазифадор гардиданд, то ки тозагиву ободонии хиёбонҳои марказӣ, кӯчаву маҳаллаҳо, корхонаву ташкилотҳо ва ҷойҳои ҷамъиятиро таъмин намоянд. дар идомаи ҷаласа раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз рӯи масъалаҳои зерин, иҷрои нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, кишти такрорӣ, омодагӣ ба давраи зимистонгузаронии солҳои 2022-2023, баррасии муроҷиати шаҳрвандон, масъулинро пурсида, ҷиҳати рафъи камбудиҳо онҳоро вазифадор намуд. маҷлиси назоратиро раиси шаҳри Панҷакент ҷамъбаст намуда, аз масъулини тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард, то бо дарки баланди масъулият, вазифа ва супоришҳоро иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрам ва Исмоилҷон Холов.
бо мақсади ошноӣ пайдо кардан аз вазъи шароити хидмати сарбозону афсарон бахшида ба 31-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода ба қӯшунҳои сарҳадӣ 0203 ташриф овард. дар ин ҷо бахшида ба ин ҷашни миллӣ чорабинии идона бо садо додани суруди миллӣ аз ҷониби сарбозон баргузор гардид. зимни суханронӣ раиси шаҳр ҳамаи хизматчиёнро ба 31-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон табрик намуда онҳоро ба ҳушёриву зиракӣ ҷиҳати ҳимояи ҳар як ваҷаб хоки ватан ҳидоят намуда иброз дошт ки бо сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон сол то сол сатҳи хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар беҳбуд ёфта ҳамаи сохторҳои низомии кишвар бо техникаву таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз карда мешаванд ки ин аз ҳар як сарбозу хизматчиёни низомӣ маҳорату истеъдоди баландро тақозо менамояд. бинобар ин ҳар як сарбозро зарур аст ки ҳамчун фарди банангу баномус бо иродаи қавиву ахлоқи накӯ меҳру муҳаббати ватанро дар қалби хеш парварида барои ҳифзи амнияту оромии кишвар камари ҳиммат бубанданд. дар идомаи чорабинӣ якчанд кормандону сарбозони ин қисми низомӣ ба сухан баромада вафодории хешро ба халқу ватан ва пешвои муаззами миллат баён доштанд. дар идомаи сафари хеш раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода ҳамчунин аз қисми ҳарбии 05170 дидан намуда бо шароити ин қисми низомӣ ошно гардид. раиси шаҳр инчунин дар ин ҷо бо сарбозон суҳбати рӯбарӯ анҷом дода оид ба шароити хизмат суолу ҷавоб намуда аз онҳо хоҳиш намуд то бо ахлоқи ҳамида хизмати хешро дар назди модар ватан сарбаландона адо намоянд. дар ҷарони ин суҳбат сарбозон миннатдории хешро ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд ва шаҳри панҷакент барои хуб ба роҳ мондани шароити хизмат изҳор доштанд. сипас бо сафороӣ ва гузаштани низомии сарбозону афсарон чорабинии идона бахшида ба 31-солагии истиқлоли давлатии кишварамон оғоз гардид. дар ҷарони ин ҷамъомад раиси шаҳр ҳозиринро бо ҷашни муқаддаси миллӣ самимона шодбош гуфт. дар идома намояндаи ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи шаҳри панҷакент кормандони қисми низомӣ сарбозон ва муҳассилин ба сухан баромада дар бораи дастовардҳои истиқлолии кишвари азизамон ибрози андеша карда хушҳолии хешро аз амнияти комил зиндагии ором ва ҳаёти осоишта дар кишвари азизамон иброз намуданд. ҳамчунин барои сарбозону афсарон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент дастурхони идона оруста шуд. дар интиҳои чорабинӣ ба як қатор хизматчиён барои хизмати софдилонаашон аз ҷониби роҳбарияти шаҳр ифтихорномаву сипосномаҳо тақдим гардид. тибқи иттилооти дафтари матбуоти раиси шаҳр арафаи ҷашни бузурги 31-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода тибқи дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон супоришҳои муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода ва нақшаи корӣ аз ҷамоати деҳоти косатарош боздид намуда бо кору бори сокинон шинос шуда онҳоро бо 31-мин солгарди истиқлоли давлатӣ табрик гуфт ва барои беҳдошти кор дар соҳаи гуногун маслиҳату дастур дод. ҳамзамон сафари кории раиси шаҳри панҷакент ба ҷамоати деҳоти косатарош аз боздиди хоҷагии деҳқонии мармар оғоз ёфт. тибқи иттилои раиси хоҷагии деҳқонӣ майдони умумии хоҷагӣ 9 гектар буда дар он кишти картошка пиёз лӯбиё сабзӣ ва ҷувори макка ба роҳ монда ҳосили хуб ба даст овардаанд ва ҳоло онро ҷамъоварӣ мекунанд. раиси шаҳр ба кишоварзон ҷиҳати истифодаи босамари ҳар қитъа замин зиёд намудани боздиҳи он бештар захира намудани маводи хӯрока омодагӣ ба кишти тирамоҳӣ дастур дод. ҳамзамон дар маҳаллаи навбунёди деҳаи чорбоғ раиси шаҳр бо рафти сохтмони марказҳои хизматрасонӣ, мағозаҳои масолиҳи сохтмонӣ, хӯрока, либосворӣ ва коргоҳи дӯзандагӣ ки аз ҷониби соҳибкорон Хоҷамуродов Мероҷиддин ва Худойбердиев Шерзод бунёд мешавад шинос шуд.
иттилоъ дода шуд ки иншооти мазкур моҳи октябри соли равон мавриди истифода қарор мегирад ва дар онҳо 20 ҷойи нави корӣ муҳайё мегардад. дар деҳаи чорбоғ раиси шаҳр бо фаъолияти корхонаи истеҳсоли қиштҳои бетонӣ ки онро соҳибкор Раҳмонов Рустам бунёд карда 8 нафар сокинони деҳаро ба кор ҷалб намуд, дар як рӯз то 1500 дона хишти бетонӣ истеҳсол мекунад шинос шуд. раиси шаҳри иқдоми соҳибкорро ситоиш намуда ба ӯ барои бо сифати баланд истеҳсол намудани маҳсулот ва ба масъулини ҷамъияти деҳот ҷиҳати дастгирии соҳибкорон дастур дод. моҳи апрели соли ҷорӣ раиси шаҳр зимни боздид аз беморхонаи минтақавии деҳаи чорбоғ ба масъулин ҷиҳати андештани чораҳои зарурӣ барои сохтмони бинои иловагӣ дастур дода буд. ҳини сафари кории имрӯза масъулини муассиса ба раиси шаҳр иттилоъ доданд ки дар ҳамкорӣ бо аҳолӣ сохтмони таҳкурсии бинои нави иловагии дуқабатаи беморхонаро ба анҷом расониданд ва муассисаи тиббӣ дар муҳлати кӯтоҳ сохта ба истифода дода мешавад. раиси шаҳр ба дастандаркорони ин иқдоминег изҳори сипос намуда табибонро бо фарорасии 31-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик кард. зимни сафари кории раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо ҷараёни сохтмони заводи коркарди хокаи мис ки дар назди корхонаи муштараки Зарафшон бунёд мегардад шинос шуд. ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуд ки 65% корҳои сохтмонӣ ба анҷом расонида шудааст ва барои корҳои васлу насби сохтмон сокинони маҳаллӣ ҷалб гардиданд. бо ба истифода додани он 500 ҷойи нави корӣ таъсис меёбад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид менамоянд ки маориф нерӯи тавонову пешбари кишвар аст ва имрӯзу фардои мамлакатамон бо он алоқаи ногусастаниву қавӣ дорад. дар рӯзҳои таҷлили 31-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои сокинони деҳаи Косатароши ҷамъияти деҳотӣ Косатарош як рӯзи фараҳбахш буд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва саховатпешаи ин диёр ба бунёди бинои мактаби нав санги асос гузошта шуд. дар ин маросими пуршукӯҳ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ширкат варзида изҳор намуд ки то арафаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мо бояд дар шаҳру деҳоти Панҷакент бештар аз 1000 иншооти гуногунро бунёд ва мавриди истифода қарор диҳем. сокини деҳаи Косатарош узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон Исмоил Зарифӣ ба раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ва дигар шахсоне ки барои бунёди бинои мактаби нав саҳм мегузоранд арзи сипос намуд ва ҳамчун рамзи илму маърифат ба раиси шаҳр китоби нави хешро бо номи Фараснома тақдим кард. сокинони деҳа аз ин иқдоми созандагӣ бо арзу сипос сухан гуфтанд. раиси шаҳр аз фаъолони деҳа дархост намуд ки дар бунёди синфхонаҳо фаъолона иштирок намоянд ва саҳми арзандаи худро гузоранд. дар ҷараёни сафари корӣ ба ҷамъияти деҳоти Косатарош бо рафти таълиму тарбия дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 81 деҳаи Чорбоғ ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 86 деҳаи Нови Чомоқ шинос гардида бо омӯзгорону хонандагон мулоқоту суҳбатҳои ошкоро анҷом дод ва бори дигар даъват ба амал овард ки дар самти баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия тадбирҳои мушаххас амалӣ карда шаванд. раиси шаҳр роҳбарони муассисаҳои таълимии зикршударо вазифадор намуд ки барои ташкили синфхонаҳои муҷаҳҳази компютерӣ, таъмини омӯзгорони соҳибихтисос, омӯзиши забони давлатӣ, забонҳои русиву англисӣ, фанҳои дақиқ бояд дар мадди аввал қарор гиранд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода дар муассисаҳои таълимии рақами 81 ва 86 бо вазъи омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистонгузаронӣ, захираи ангишт, ҳезум ва дигар воситаҳои зарурӣ масъулинро вазифадор кард. имрӯз дар назди омӯзгорон дар самти тарбияи насли наврас вазифаҳои пурмасъулият меистад ки иҷрои он гарчанде пурмашаққат бошад ҳам вале кори арзишманду пуршараф аст. иҷрои ин вазифа аз ҳар як омӯзгор
самимияту масъулиятшиносӣ кӯшишу ғайрати зиёдро талаб менамояд. умед мекунем ки омӯзгорон чун ҳамешагӣ шогирдони худро ба омӯхтани илму дониш ва касбу ҳунар сафарбар намуда онҳоро дар рӯҳи ватандӯстиву меҳанпарастӣ худшиносиву худогоҳӣ таълиму тарбия менамоянд. насли ҷавон дар навбати худ хуб таълиму тарбия гирифта барои ҳамчун шахси ватандӯсту хештаншинос ба воя мерасанду дар сабзу хӯрамгардонӣ ва ободии кишвари маҳбубамон тоҷикистон саҳми арзандаи худро мегузоранд. маврид ба зикр аст ки собиқадорони меҳнат пайваста таҳти ғамхорӣ қарор доранд. раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода собиқадори меҳнат сокини деҳаи Нови Чомоқ Холиқназар Бекназаровро аёдат намуда ӯро бо тақдими тӯҳфаи идона ба ифтихори 31-солагии истиқлоли давлатӣ табрику таҳният гуфт. бояд гуфт ки собиқадори меҳнат Холиқназар Бекназаров новобаста аз сину сол ба парвариши занбӯри асал машғул буда ҳар сол ҳосили хуб ба даст меорад. раиси шаҳр бо фаъолияти занбӯри асалпарварии ӯ шинос гардид ва таъкид намуд ки воқеан чунин собиқадорон метавонанд дар таъмини амнияти озуқаворӣ ва захираи маводи ғизоӣ барои оилаҳои худ саҳми калон гузоранд. бо мақсади омодагӣ ба 30-мин солгарди иҷлосаи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон воситаи корҳои ободонӣ ба ифтихори 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо ҷараёни корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳри Панҷакен ва ҷамоатҳои диҳот мунтазам шинос гардида масъулинро барои вусъати корҳо ва анҷом додани тадбиру нақшаҳои муайяншуда вазифадор кард. аз ҷумла раиси шаҳр дар ҷараёни шиносоӣ бо ҳолати истифодаи боғҳои истироҳатӣ дар шаҳри Панҷакен нахуст аз боғи фароғатию истироҳатӣ ба номи Камори Хуҷандӣ шаҳри Панҷакен дидан намуда бори дигар ба масъулин дастур дод ки бояд ин боғ ба талаботи замони муосир мутобиқ карда шавад ва барои боз ҳам хуштару зебо шинондани дарахтон ва ороишоти он аз тамоми тадбирҳои замони муосир истифода бурда шавад. дар ин замина роҳбарияти боғ вазифадор шуданд ки ҷиҳати таъмиру ободонӣ ин боғ бояд ҳаматарафа муносибати ҷиддӣ намоянд. дар ҷараёни шиносоӣ бо иншооти шаҳри Панҷакен раиси шаҳр бо рафти таъмиру азнавсозии кӯчаи ба номи Тиришкова шинос гардид. ӯ ба роҳбарият ва шахсони масъуле ки барои бунёди ин кӯча вазифадор шуданд дастур дод ки бояд ин кӯча бояд тарҳи зебо ва босифати баланд таъмиру ободон ва асфалтпӯш карда шавад. ҳамзамон масъулин иттилоъ доданд ки дар доираи нақшаи муайяншуда корҳои асосиро сари вақт ба анҷом мерасонанд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода дар партави дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Имомалӣ Раҳмон вазифагузориҳои раиси вилояти Соғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ба соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳи бештарӣ зоҳир менамояд. дар ин раванд ӯ ба ҷамоати деҳоти Хурмӣ ташриф оварда нахуст бо рафти ҷамъоварӣ ҳосили шолӣ ва куфтани он шинос гардид ва изҳор намуд ки бояд соли равон мардуми ин диёр ки ба парвариши биринҷ шӯҳрати хеле калон доранд дар таъмини бозори истеъмолӣ саҳми хешро гузоранд ва ҳамзамон ҳар хонавода бояд барои 2 сол захираи маводи ғизоиро захира намоянд. дар ҷамоати диҳоти Хурмӣ раиси шаҳр дар бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 46-уми деҳаи Шинг бо роҳбарият ва фаъолони ин ҷамоат як мулоқоти ошкоро анҷом дод. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бори дигар таваҷҷӯҳи аҳли ҷамоатро ба корҳои ободониву созандагӣ, истифодаи оқилонаи замин, захираи маводи хӯрокворӣ барои ҳар як хонавода барои 2 сол
захираи ҳизум ангиш ба давраи тирамоҳу зимистон, омода намудани фарзандон барои хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар масъалаҳои мубрам равона сохт ва изҳор намуд, ки сокинони ҷамоати деҳоти хурмил дар ин раванд ҳамеша ба комёбиҳо ноил мешаванд. сафари кории раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода дар ҷамоати деҳоти Амондара аз шиносоӣ бо рафти таълиму тадрис, бунёди майдончаҳои варзишӣ, таъмиру ободонии муассисаҳои иловагӣ ва синфхонаҳои иловагӣ дар ин муассисаҳо дар диҳаҳои сафобахш ва роҷ оғоз ёфт. раиси шаҳр бо ҳайати омӯзгорон, хонандагон ва фаъолони диҳа дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ рақамҳои 63 ва 66 як суҳбати ошкоро анҷом дод. ӯ барои мардуми ин диҳа ва онҳое ки воқеан дар бунёди синфхонаҳои иловагӣ, майдончаи варзишӣ ва ҳамзамон бомпӯш намудани муассисаҳои таълимӣ арзи сипос намуд ва изҳор дошт, ки бояд ин иншоот сари вақт ва бо сифати баланд мавриди истифода қарор дода шавад. ба раиси шаҳр иттилоъ доданд, ки айни замон аз тарафи сокинони деҳаи роҷ бо усули дастаҷамъӣ бинои бунгоҳи тиббӣ сохта шуда дар сои диҳа пули нав бунёд хоҳад шуд. дар ҷараёни боздиди корӣ аз ҷамоати деҳоти Амондара раиси шаҳр бо ташаббуси сокини диҳаи Майкада Ёрқин Тиллоев, ки бо харҷи 200 000 сомонӣ ба бунёди боғ оғоз намудааст, шинохс гардид. ба раиси шаҳр иттилоъ доданд, ки ин соҳибкор бо маблағи хеш ин мавзеъро обшор намуда тасмим гирифтааст, ки барои шинондани ниҳолҳои интенсивӣ ва ҳамзамон таъмини бозори дохилӣ ва хориҷӣ бо мевае, ки воқеан дар ин мавзеъ бо сифати баланд парвариш карда мешавад, корҳои мушаххас амалӣ мешаванд. ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуд, ки соли равон соҳибкорони ҷамоати деҳоти Амондара барои таъмиру азнавсозии 1.5 километр роҳҳои дохилӣ корҳои мушаххасро анҷом доданд. дар баробари ин раиси шаҳр бо сокинони ҷамоати деҳоти Амондара як суҳбати ошкоро анҷом дод. нахуст раиси шаҳр таваҷҷӯҳи онҳоро ба вусъати корҳои ободониву созандагӣ, истифодаи мақсадноки замин, гирифтани ҳосили фаровон, захираи маводи озуқа барои ҳар як хонавода, бунёди гархонаву сардхонаҳо ва ҳамзамон кӯдакистонҳо дастуру супоришҳои мушаххас дод ва изҳор дошт, ки мо тасмим гирифтем, ки дар диҳаи Амондара барои беҳтар намудани фаъолияти муассисаҳои таълимӣ тадбирҳои иловагиро амалӣ созем. ҳамзамон дар ин мулоқоту суҳбатҳо раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи масъулинро ҷиҳати сафарбарии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб сохт ва изҳор намуд, ки воқеан мардуми сарбаланди ҷамоати деҳоти Амондара бояд дар роҳи ҳифзи марзу бумии ватан, таълиму тарбияи фарзандон дар роҳияи ватандӯстӣ ҳамеша барои пешрафти ҷомеаи мо саҳми арзандаи хешро гузоранд. дар ҷамоати деҳоти ёрӣ раиси шаҳр зимни сафари корӣ нахуст бо соҳаи кишоварзӣ шинос гардид. дар боғу тогзор ва заминҳои кишти ҷамоати деҳоти ёрӣ ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуд, ки айни замон дар ин хоҷагиҳо барои ҷамъоварии ҳосил корҳои мушаххас амалӣ гардиданд. саҳмдорон ва кишоварзони ҷамоати деҳоти ёрӣ соли равон тасмим гирифтанд, ки бозори истеъмолии дохилиро бо себ, ангур ва дигар анвои меваҳои гуногун ва полизиҳо таъмин намуда дар
پس نمودن نرخ محصولات کشاورزی در بازار داخلی و همزمان صادرات آن به دیگر منطقه های کشور سهمی ارزنده خویش را گذارند. رئیس شهر در جریان سفر کاری با رفت تعمیر بینای معمولی جماعت دهاتی یاری شناس گردیده با رفت دیگر کارهای آبادانی و سازندگی از طرف صاحبکاران جماعت دهاتی یاری توجه ظاهر نمود و اظهار داشت که ما پیوسته هر یک صاحبکار را جهت بنیاد انشاءات زمانوی دستگیری می نماییم. مورد ذکر است که ساکن دهه یاری ایوب جان استاموف با استحصال 5 نمود سفالک مشغول می باشد. رئیس شهر با جریان استحصال سفالک در منزل او شناس گردید و اطلاع دادند که همه روزه از 700 تا 800 دانه سفالک های خیلی با صفت استحصال می شود که طلبات آن از طرف اهالی روز تا روز زیاد می شود. همزمان رئیس شهر در این بازدید در دهه یاری با فعالیت ارزنده قاید نظر فیضیف که او اساساً با زنبور اصل پروری مشغول است شناخت کردید. با رئیس شهر اطلاع دادند که سال روان در جماعت به این ساحه دقت کلان. طبق اطلاعات دفتر مطبوعاتی رئیس شهر پنجکن عبدالخالق خالقزاده ضمن بازدید از جماعت دهات چینار با رفت اجرای دستورهای اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشروی ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و سپارش‌های رئیس ولایت سوخت رجب احمدزاده شناس شد. در یک حوله جماعت دهات چینار کارگاه بنیاد شده است. اینجا به معنی معمولی کارخانه نیست، حوله است، ولی سکنی دهه شرشره جورقل غفورов یک گوشه آن را به کارگاه خرد استحصال خشت پخته آرایشی تبدیل داده است. آنجا 8 نفر از اهل اویلش و همدهگان صاحب جای کار و معاش گشتند. جورقل غفورов به رئیس شهر اطلاع داد که برای این کارگاه خرد تجهیزات و مکانیزم‌های گران‌ارزش دسترس نکرده است. آسیاب برقی برای سوخته کردن خاک، مکانیزم خرد به قالب‌دراری و 2 کامره پختن خشت آرایشی همین است ماشینالات این کارگاه. با این تجهیزات روزی تا 4-5 هزار دانه خشت آرایشی استحصال کردن ممکن است. ارزش خشت آرایشی جورقل نسبت به محصولات وارداتی ارزان است و خریدارانش نیز کم نیستند. پهلوی چپ شاهراه جماعت دهات چینار 2 گکتار زمین چند سال قبل به سبب نارسایی آب شیرازار بود. حالا آنجا باغ سبز و خرمی به نظر می رسد. آن محصول رنج ساکنی دهه تاشمونار اولوغبک سلیموف است. رئیس شهر از این باغ دیدن نمود. در اینجا او در یک حوله یکی از ساکنان دهه با استفاده زمین نزد حولگی شناس شده شایسته دستگیری دانست. رئیس شهر به زحمت اولوغبک سلیموف و دیگر کشاورزان بهای بلند داده دستور پیشوای ملت را جهت استفاده با ثمر هر پارچه زمین هرچی بیشتر ذخیره نمودن محصولات غذایی در شرایط متشنج سیاسی منطقه و جهان یادرس نموده تاکید کرد استحصال محصولات کشاورزی از جمله سبزیجات را زیاد نموده آن را چون خواجگی های کنار شهر به فراوانی بازار مساعدت کرده درآمد بیشتر گرفته می توانند. آنها باید از افضلیت در کنار شهر واقع بودن جماعت دهات خوب استفاده نمایند. ضمن بازدید از جماعت دهات چینار رئیس شهر در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 37 با حالت بنا سیمخانه ها رفت تعلیم و تربیه خوانندگان آمادگی به فصل زمستان شناس شده با آموزگاران صحبت کرد. هنگام صحبت به سروری مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 37 آموزگاران و ساکنان دهه رئیس شهر برای بنیاد 3 سیمخانه علاوگی که حالا کارهای ساختمانی ادامه دارد اظهار سپاس نمود. در این سیمخانه‌های نو کارهای اساسی ساختمانی به طور حشر و سهمگذاری ساکنان دهه چینار به آخر رسیده است. رئیس شهر برای زودتر انجام دادن کارهای باقی مانده دستور داده آمادگی مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر را برای دستگیری این اقدام اظهار نمود.
раиси шаҳр ҳангоми сафари корӣ ба ҷамъияти деҳоти Чинор аз ҷамъияти саҳомии пӯшидаи мармари зарафшон ки дар ҳудуди ҷамъияти деҳот воқеъ аст боздид намуд. дар суҳбат ба масъулони корхона изҳор шуд ки бо истифода аз захираҳои фаровони санги мармарии ҳудуди шаҳр ин ҷо истеҳсоли маҳсулоти бозоргирро ба роҳ монда барои даҳҳо нафар ҷойи кор таъсис додан мумкин аст. дастур дода шуд ки роҳбарияти нави корхона бояд барои ҳар чӣ зудтар ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулот чораҳои зарурӣ андешад. беморхонаи амрози сироятӣ дар ҷамъияти деҳоти Чинор таъмир мешавад. раиси шаҳр ҳангоми боздид аз он бо рафти таъмиру таҷдиди бинои беморхонаи амрози вогир ки дар ҳудуди он воқеъ гаштааст шино шуда бо бинокорон ва сардухтури бемористон суҳбат намуд. иттилоъ дода шуд ки бинои беморхонаи мазкур дар доираи лоиҳаи созмони ЮНИСЕФ бо сармоягузории Иттиҳоди Аврупо, ҳамкории Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии ҷумҳурӣ ва мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр таъмиру таҷдид карда мешавад. раиси шаҳр дастур дод ки корҳои сохтмонӣ ба сифати баланд ва дар муҳлати муқарраршуда анҷом дода шаванд. имкониятҳои ҷамъияти деҳоти Саразм зиёданд. ин маъни ҳангоми боздиди раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода аз ҷамъияти деҳоти Саразм ки дар заминаи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳнамоиҳои муовини аввали раиси Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва нақшаи таҳияшуда сурат гирифт. дар суҳбатҳо борҳо таъкид шуд. боздиди раиси шаҳр аз ҷамъияти деҳоти Саразм аз шиносоӣ бо рафти корҳои сохтмонӣ дар бинои нави муассисаи таълимии деҳаи Бостондеҳ оғоз шуд. ин бино бо иқдому ташаббуси сокинони деҳа дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр бунёд шуда ҳоло он ҷо корҳои охирини ороишӣ идома доранд. раиси шаҳр ба ташаббускорони бунёди таълимгоҳ изҳори сипос намуда ба роҳбарияти шӯъбаи маорифи шаҳр ҷамъияти деҳоти Саразм дастур дод ки ҳамаи корҳои омодагӣ барои қабули хонандагон дар бинои нави таълимгоҳ дар муҳлати кӯтоҳ анҷом дода шаванд. зимнан ташаббускорони сохтмони биноҳо ва симхонаҳои нав барои муассисаҳои таълимӣ дар ҷамъияти деҳот кам нестанд. раиси шаҳр дар ин сафари корӣ бо рафти сохтмони 4 симхонаи иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43, деҳаи Камар, 12 симхонаи иловагӣ дар назди мактаби деҳаи Абдусамад ки таҳкурсияш гузошта шудааст шино шуда барои ин иқдоми ватандӯстона ба ташаббускорон изҳори сипос намуд. ба сарварони муассисаҳои таълимии ҳудуди ҷамъияти деҳот роҳбарияти шӯъбаи маорифи шаҳр супориш дода шуд ки сӯзишвориро дар муассисаҳо мувофиқ ба меъёрҳо захира карда онҳоро ба фасли зимистон хуб омода намоянд. ҷамъияти деҳоти Саразм бо заминҳои доманфарроғ аз калонтарин минтақаҳои кишоварзии Панҷакен маҳсуб мешавад. ҳангоми боздид раиси шаҳр ҳамзамон ба масъалаҳои истифодаи босамари ҳар қитъаи замин, зиёд намудани боздеҳи он, истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, рушди боғу токбарварӣ ва шоликорӣ дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва шахсии сокинони ҷамъияти деҳот аз тариқи кандани чоҳҳои амудӣ беҳ намудани ҳолати мелиоративии заминҳои кишт таваҷҷӯҳ зоҳир намуда ба масъулин ҷиҳати ҳалли онҳо супоришҳои мушаххас дод. воқеан ҳоло дар деҳаи Абдусамад кандани чоҳи амудӣ идома дорад ва раиси шаҳр аз рафти он зимни боздид шино шуд. раиси шаҳр ҳангоми боздид аз хоҷагиҳои деҳқонӣ ба номи Тӯраев, роҳи Абрешим ба номи Тайлонов бо рафти кишти тирамоҳӣ ва ҷамъоварии ҳосили шолӣ ва дигар зироатҳо шино шуда ба роҳбарони онҳо ва кишоварзон барои зиёд намудани истеҳсоли маҳсулот, ташкили гармхонаҳои нав ва истифодаи босамари онҳо дастур дод. зимнан ҳоло ин ҷо ҳосили қаламфури булғориро барои фурӯш ба бозорҳои шаҳри Душанбе мефиристанд ва чунин имконият бо истифодаи босамари гармхонаҳое ки аз ҷониби соҳибкорон дар ҳудуди ҷамъияти деҳот сохта шудааст дар фасли зимистону баҳор низ мавҷуд аст.
хоҷагии намунавии ёрирасони ҳифзи табиати бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳр низ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти сараз ҷойгир буда, он баҳори соли равон дар масоҳати 7 гектар мавриди истифода қарор дода шуда буд. ҳоло он ҷо 25 нави ниҳолҳои ҷангалӣ ва ороишӣ ки шуморааш ба 28400 бех мерасад, ҳайвоноту парранда парвариш карда мешавад ва ба мавзеи диданию тамошобоб низ табдил дода шудааст. раиси шаҳр бо фаъолияти он низ ошно шуда, ба масъулин ҷиҳати беҳдошти фаъолият аз ҷумла парвариши навъҳои нави дарахтони ҷангалӣ ва ороишӣ дастур дод. зимни сафари кории раиси шаҳр аз дидбонгоҳи сарҳадии сараз дидан намуда, афсарону сарбозонро бо 31-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик гуфт ва бо шароити хидмати онҳо ошно шуд. таъкид шуд ки онҳо дар ҳифзи сарҳади мамлакат рисолати бузургро ба дӯш доранд ва онро бояд шоиста бо садоқатмандӣ ба ин марзу буми муқаддас ба ҷо оранд, бо рафтори оинномавӣ ба меҳмононе ки аз сарҳад убур мекунанд намунаи хуби одоби муоширатро нишон диҳанд. баъди боздид бо сарҳадбонон, раиси шаҳр бо рафти бунёди дарвозаи шарқии шаҳр шино шуда, барои вусъат додани корҳои сохтмонӣ ба масъулин супориш дод. дарвозаи шарқии шаҳр бо тарҳи зебои меъморӣ ки анъанаҳои миллиро низ таҷассум мекунад, бо намӯи муҳташам бунёд мешавад ва он барои меҳмонону сайёҳоне ки убур мекунанд дар бораи Тоҷикистон, аз ҷумла шаҳри бостонии Панҷакен, таъссуроти нек хоҳад гузошт. ҳангоми боздид аз деҳаи бӯстондеҳ, раиси шаҳр ба хонаи Маҳбуба Ҳасанова ки ба дӯхтани ҷомаи миллӣ машғул аст ва дар ин кор таҷрибаи ғанӣ андӯхтааст, рафта бо маҳсули ҳунари ӯ ошно шуд. ҷомаҳое ки ин бонуи ҳунарманд медӯзад аз чунин либосе ки аз дигар шаҳрҳо ба бозори шаҳр ворид мекунанд, бо дӯхту намуд камӣ надорад. раиси шаҳр ба ин бонуи ҳунар арзи сипос намуда, ба масъулин дастур дод ки барои таъсиси коргоҳи ҳунармандӣ аз ҷумла ҷомадӯзӣ, тоқидӯзӣ ва зардӯзӣ барои ӯ ва дигар бонуҳои ҳунарманди деҳа омӯзондани он ҳунарҳо ба духтарон имконият фароҳам оранд. дар рӯзҳои таҷлили 31-мин солгарди истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти Суд Ҷаҳонгир Салимзода бо ҳамроҳии муовини якуми раиси шаҳр Муҳаммад Содир Сафарзода як гурӯҳ собиқадорони меҳнати шаҳру диҳоти Панҷакенро мавриди аёдат қарор дода, ба онҳо дар як фазои тантанавӣ паёми табрикӣ ва тӯҳфаи раиси вилояти Суд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода тақдим гардид. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти Суд ва шаҳри Панҷакен нахуст ба манзили собиқадори соҳаи маориф Намоз Бобураҷабов ташриф оварда, ӯро бо 31-мин солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният намуда, ба ӯ тӯҳфаи раиси вилоятро супориданд. ҳамин тавр дар як фазои тантанавӣ ба собиқадори меҳнат Акмал Хуҷамов, Фарҳод Низомов, Мусоқул Азизов, Орифшоҳ Орифов, Облоқул Ризоев тӯҳфаҳои раиси вилоят тақдим гардид. мавриди зикр аст ки собиқадорон барои чунин таваҷҷуҳу ғамхорӣ пеш аз ҳама ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен арзи сипос намуданд ва изҳор доштанд ки ҳамчун собиқадорони соҳаҳои гуногун барои рушду шукуфоии кишвари соҳибистиқлоламон аз ҷумла шаҳру диҳоти Панҷакен ҳиссаи арзандаи хешро мегузоранд. ман ҳам ба мактаб меравам чунин ном дошт ҳамоише ки ташкилоти ҷамъиятии Нури Умед дар доираи лоиҳаи тавонбахшӣ ва дастгирии муштараки шахсони имконияташон маҳдуд ва гурӯҳҳои осебпазир ва рушди созмонҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон ба истиқболи 31-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки кӯдакони имконияташон маҳдуд ва волидони онҳо баргузор намуд. муовини раиси шаҳр
پروینه نقیبی حاضرین را با 31 سالگی جشن استقلال تبریک نموده این اقدام تشکیلات جمعیتی نور امید را شایسته دستگیری دانست و ذکر نمود که اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، حکومت مملکت دستگیری طبقه های آسیب پذیر خاصه کودکان امکانیتشان محدود را به سطح سیاست اجتماعی دولت برآورده کارهای زیاد را به جا می آورند و جلب سازمان و تشکیلات های بین المللی دستگیری لایحه ها در این سمت نیز نتیجه همین توجه است. دیرکتور شعبه تشکیلات بین المللی میسه شرق در جمهوری تاجیکستان رندویر سینگ، راهبر تشکیلات جمعیتی نور امید سلامت ایازووا همکاری سودمند حکومت مملکت و مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر را کفالت مهم تطبیق چنین لایحه ها که به دستگیری طبقه های آسیب پذیر اهالی نگرانیده شدند عنوان کردند. سپس با اشتراکچانی همایش برنامه جالب هنری بچه ها پیشکش کرده شد. گزارش دلافروزی حفیظ، اسماعیل جان خالف. در روزهای تجلیل 31مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با اقدام شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکین یک گروه سابقه‌داران ساحه‌های گوناگون خواجگی خلق با تحفه‌های گوناگون قدر شناسی شدند. در شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکین به این مناسبت جمع آمد برگزار گردید. رئیس شورای سابقه‌داران جنگ و مهنتی شهر پنجکین ابوالخل رضایف نخست مردم پنجکین و سابقه‌داران را به افتخار 31مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان صمیمانه تبریک و مبارکباد نموده به گروه سابقه‌داران از ساحه‌های گوناگون خواجگی خلق افتخارنامه، سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی تقدیم نمود و اظهار داشت که واقعاً در اساس دستور سپارش‌های پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان، رئیس ولایت سوخت محترم رجب‌بای احمدزاده و رئیس شهر پنجکین محترم عبدالخالق خالقزاده سابقه‌داران جنگ و مهنت خاصه آنهایی که امروز برای رشد جامعه سهم می‌گذارند پیوسته تحت غمخواری و قدرشناسی قرار دارند. راهبریت شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکین با عیادت 2 نفر سابقه‌داران به منزل آنها آمدند. نخست رئیس شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکین ابوالخل رضایف به منزل سابقه‌دار مهنت قابلجان بابابکوف تشریف آورده او را به مناسبت 31مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان شادباش گفت و تحفه عیدانه را تقدیم کرد. برای چنین غمخواری قابلجان بابابکوف با راهبریت شهر پنجکین و شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت عرض سپاس کرد. همزمان در این روند یکی از چهره‌های شناخته سابقه‌دار مهنت احمد جان یاربایف نیز مورد عیادت قرار داد. رئیس شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکین ابوالخل رضایف احمد جان یاربایف را به مناسبت 31 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان صمیمانه تبریک و مبارکباد نموده به او تحفه‌های خاطروی تقدیم کرد. سنه فرخنده 31مین سالگرد استقلالت دولتی جمهوری تاجیکستان را ساکنان جماعت دیهاتی خلیفه حسن با چاره‌بینی‌های عیدانه تجلیل نمودند. به این مناسبت در مرکز جماعت دیهاتی خلیفه حسن جمع آمد با شکوه تنتنوی برگزار شد.
раиси ҷамоати диҳотӣ халифа ҳасан эркинҷон хушбахтзода сокинони ҷамоати диҳоти халифа ҳасанро ба муносибати 31-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон самимона табрику муборакбод намуд ва изҳор дошт ки сокинони ин ҷамоат дар партави дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам имомалӣ раҳмон ҳидоятҳои раиси вилояти суғд муҳтарам раҷаббой аҳмадзода ва дастуру супоришҳои раиси шаҳр муҳтарам абдухолиқ холиқзода тамоми ҷаҳду талошҳои хешро барои рушди соҳаи кишоварзӣ чорводорӣ ва ободонӣ равона месозанд. сипас намояндаи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакин мудири бахши танзими анъана ва ҷашну маросим Муҳиддинов Зоид ҳозиринро бо паёми шодбошии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба муносибати 31-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шинос намуд ва изҳор дошт ки воқеан имрӯз ҷамоати диҳоти халифа Ҳасан дар самти татбиқи барномаҳои муҳим нақши калон доранд ва умед мекунем ки ин ҷамоат дар оянда низ яке аз минтақаҳои ободу зебо ва аз ҷиҳати кишоварзию чорводорӣ пешрафта хоҳад шуд. дар ҷамоати бошукӯҳ инчунин собиқадори хидмати давлатӣ Ҳамида Холова, собиқадорони ҷамоат Суюнов, Маҳмадқулов, Одилов ва дигарон ба сухан баромада ҳамдорони хешро бо санаи 31-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон самимона шодбош намуданд. дар як фазои тантанавӣ аз тарафи ҷамоати диҳоти халифа Ҳасан ба пешқадамони соҳаи гуногуни хоҷагии халқ, собиқадорон, кормандони масъули дастгоҳи раиси ҷамоат ва раисони диҳаҳои ҷамоати диҳоти халифа Ҳасан ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. ба муносибати 31-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон як нишасти идона бо барномаҳои фарҳангӣ доир шуд. сипас раиси ҷамоати диҳоти халифа Ҳасан Эркинҷон хушбахтзода бо ҳамроҳии мудири бахши танзими анъана ва ҷашну маросим Муҳиддинов Зоид ба манзили собиқадори меҳнат Ғанибобо Норматови 98-сола сокини деҳаи Наврӯзтепа ташриф оварда ба ӯ як миқдор маводи хӯрока тақдим карданд ва аз номи раиси шаҳри Панҷакин ӯро ба муносибати 31-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрику муборакбод намуданд. ҳамин тавр ҷашнвораи 31-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамаи диҳаҳо, корхонаву муассисаҳои ҷамоати диҳоти халифа Ҳасан бо чорабиниҳои рангоранги фарҳангию адабӣ ва мусиқӣ анҷом ёфт. пешрафту тараққиёт шукуфои ҳар ҷамъият зиндагии шоиста ба мактабу маориф алоқамандӣ зич дорад. пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо таъкид менамоянд ки соҳаи маориф дар ҷодаи аввал меистад. бо мақсади беҳдошти сифати таълиму тарбия фаъолияти муассисаҳои таълимӣ рафти машғулияту дарсҳо зери назорати қатъии роҳбарият қарор дорад. дар раванди омодагӣ ба 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи саври ҷамоати деҳоти халифа Ҳасан бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва сокинони саховатпешаи он синфхонаҳои иловагӣ бунёд мешаванд. бояд ёдовар шуд ки бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии асосии рақами 5 соли 1970 бо 8 синфхона барои 60 нафар хонандагон сохта шуда буд. бо гузашти солҳо зиёд шудани шумораи омӯзгорон ва хонандагон дар ин муассиса норасоии синфхонаҳо ба вуҷуд омад.
хушбахтона бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода сокинони деҳа тариқи ҳашар 4 синфхонаи иловагӣ барои 100 нафар хонандаро бунёд намуданд ки рӯзҳои наздик барои бомпӯш кардани он аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент кӯмаки амалӣ расонида шуд. зимни суҳбат сарвари муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии асосии рақами 5-уми деҳаи саври ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан Бунёд Бердиёров андешаҳояшро чунин баён кард. имрӯз тасмим гирифтаем ки барои норасоии синфхона ба 31-уми солгарди истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон 4 синфхонаи иловагӣ сохта ба истифода диҳем. раҳмат ба раиси шаҳри Панҷакент сохтмони мона омада дидан ва барои болопӯши муассиса ёрдам намуданд. пас аз мавриди истифода қарор гирифтани синфхонаҳои иловагӣ барои омӯзгорон ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии асосии рақами 5-уми деҳаи саври ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан шароитҳои мусоид фароҳам оварда мешавад. умед мекунем ки омӯзгорони масъулиятпеша чун ҳамешагӣ шогирдони худ хонандагонро дар рӯҳии ватандӯстиву меҳанпарастӣ эҳтиром ба арзишҳои миллӣ таълиму тарбия менамоянд. ҳамёрони гироми қадр, дар ҳафтаи нав барои ҳар яки шумо нахуст тани сиҳати бегазанд, бахту саодати баланд ва комёбиҳои дилписанд орзу намуда таманнои онро дорем ки мо ҳамагон бояд ифтихори бузург ватани азизамонро дӯст дорем ва таҳти шиори Тоҷикистон ба пеш дар ободиву шукуфоӣ ин кишвари муқаддас саҳми арзандаи хишро гузорем.